مرحبا يا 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 مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين. ассалому алайкум дӯстони азизи ма. барои шумо як интернет-магазини беҳтарин ёфтам. занҳои азиз тамоми либосҳои занона, либосҳои сатрӣ, беҳтарин либосҳои намудҳои нав барои шумо пешкаш кардестам. тамошо дорен. анами ҳамаш интернет-магазинда ҳастанд. в наличии доранд, детски либосҳо доранд, обучения хитой доранд, чизе ки мефоратон бо аз хитой борзанира ёд метиҳанд, курс мегзаронанд. танҳо 100 сомон. номерошонда муроҷиат кунед. баъд барои ҳами дархости либосҳои кӯдакона ва дархост барои либосҳои худтон обучения дар телеграмшон муроҷиат кунед. духтаро ҳамаша барои шумо мефаҳмонанд, ёд метиҳанд, доставка мекунанд ва якум боре ки шумо аз ҳамё бор харид мекунед ягон либос, боз тӯҳфа дода мешавад. ҳам скидкаи калон дорад. беҳад шанси зурдодагия. инам хел куртои сатри беҳад фасон доранд. дар телеграмшон муроҷиат кунед. чӣ саволе дорен ҳамаша ҳами савдогар бупурсен. интернет-магазиншон ба дараҷаш либосҳои хушрӯ дорад. ва боз доранд ки курпачаворӣ, курпачаҳои фасон заказ мекунем, пасудаҳои фасон, пастелни билёи фасон. дар ватсапшон муроҷиат кунед. ҳамаи силкаҳоро ма дар комментария закрепид мекунем. ютуб канал доранд, борои нав ба нава мепартоянд. тамошо кунед. ҳамаи ами силкаи телеграм, ватсап, ютубшона комментарияда закрепид мекунем. муроҷиат кунед. духтаро бо нархи арзон харидорӣ мекунед. ҳамаш барои шумо занҳои азиз. пас тафшикшон як дастаи духтаро бо нархи арзонай ҳама борошон ватсапда муроҷиат кунед барои курпачаву пастелни билё ва пасуда. дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хушомадед ҳама каса подписчикои азизи ма ба канали ма. раҳмати калон барои пурсидаантон, барои дастгириҳо, барои комментҳои хуб. саломат бошен, ҳамеша бошен дӯстони азиз. имрӯз тарзи тайёр намудани пахлава. бисёр хоҳиши пахлава буд. пахлава тайёр кардам. аҷоибот рецепти нағзай. бо мо бошен. беҳад резонаки хушрӯ мешава. иҷа 4 дона тухма сафедиша гирифтагим, якта зарди барои болоша, 1 стакан шакар, 200 грамм барои бизе тайёр кардани пахлаваяй. ба мо лозимай орд, 3 стакан орд, 1 қошиқча разрихлитил, 200 грамм сметана 15% ман гирифтам ва 3 дона зардии тухм. 1 дона зардиш дар болош мемонем, ҳамагӣ 4 та тухм дар кора. иҷада 250 грамм маргарини шедрай лета 70% ма истифода бурдам. бо орд разрихлитил анами хел умоч мекунем. баъд зарди тухмро бо ҳамроҳи сметана ҳамроҳ карда хамирро мешӯрем. агар камтар орд камӣ кард бо ҳамроҳ кунен. баъди шӯридан хамира камтар дар даст ки часпид, камтар дига ҳамроҳ кунен. хамира ҳозир ман нишон метим, на сахти бадай, на сусти бад. ина духтаро 3 золада тақсим мекунем. як золаш камтар, ай 2 зола майдатар мебиёяд. ягон грамм камтар мебиёяд. тамом духтаро тунукш мекунем. якум золашо дар ами пушти лист мекунем. барои мобайн мебиёяд. қабати мобайнгиша сирх карда мегирем. камтар золотисти свет мешавад. песочне тезда мепазам. дар ҳарорати 200 градус. бинед ман якум қабача кардистам. беҳад тестаи хушрӯ омадагиай, ҳам теста медава, тестаи песочнияй. пушти листа якумша мепазем барое ки и байни ҳами пахлавада вақти пухтанда баъзе вақт намепаза. и вариант беҳтарин мешава. анам хел камтар вилка сурохӣ карда пухта гирифтем. ана аку сар мекунем духтаро. якум қабати аз поён мебиёяд. дар лист, даруни листа мепазем. аввал камтар тунук мекунем, баъд боқӣ мондашад дар лист тунук мекунем. инами хел бинен, и хел тарз осон мешава барое ки якябора дар лист камтар қиинтарай. и хел ҳамаи ҷош як хел мебиёяд тунукиш. тунук мекунем, дигар вилка ягон чи сурохӣ намекунем. бизера боз тайёр мекунем бо 4 дона сафеди тухм, бо 1 стакан шакар миксер мекунем. аввал камтар ба миксер мезанем, амхел кафк мекунем, баъд шакара ҳамроҳ мекунем. косаи мо бояд тоза боша,
об надошта боша, руғани набоша, ба салфеткаи қуқ як тоза карда, баъд сафедиро ҳамроҳ карда миксер қати лат мезанем. духтаро бисёр барои бизе савол буд. ма чанд бор шуд ҳамихел мефаҳмонам. осонай ҳама қонуни қоидаша кардан дар корай. ҳар як пухтупаз ба худша рецепт дора, тарзи пухтан дора. муҳим тарзи пухтанша донен. мегирем мавиз. ма 200 грамм мавиз гирифтам, мавизи сиёҳ. камтар мавизо калон-калонай мебурмша ки ҳама иҷода як хел биёя. баъд чормағз 400 грамм чормағз гирифтагиам. як коса пур чормағз мешава, 200 грамм мавиз. анами бизеда аралаш карда мекобем. хел чормағзорам майда кардам ки калон-калон будан. хел мекобем, ду тақсим мекунем. нимша як қабатишда, ними дигар дуюм қабатишда мешава. ҳамаша нишон додагим. бо диққат бо мо бошед. анами як дона зарди тухма мондагӣ будем. аз тестада сета андохтем, якташа мондем. 4 сафеди тухма бизе тайёр кардем. анами яктара болои ҳами пахлавада мешакем. бе ҳичи худша тоқа. бе ҳад золотисти хушрӯ мешава. ҳозир пухтагишам нишон метиҳам. ба корча анами хел намебурем, пай мемонем. пай ами пахлавара тарзи буриданша ба мисли ҳамихел ромбик ма буридам. фарқ надора чоркунҷарам бубурен. ҳамаша як хел ба чашм нигоҳ карда мебурем. ба чормағз боша, болошта ҳамихел чормағз. баъзеҳо бодом мемонанд. ма чормағз қатӣ кардам ҳамаша. ин ҳамихел чормағзора ду тақсимӣ кардам. калони бад буд якташ. чормағзои хе калони тайёр будан. намихел дӯстони азиз, беҳад пахлаваи болаззатаи рецептша нависта ягон ҷо бимонен, фаромӯш накунен. аҷоибот мешава, резонак, ҳам болаззат. барои ягон тӯи маърака ҳар рӯзадам тайёр кунен. беҳад оилатон шод мешава. дар ҳарорати 200 мепазад, 200 градус. баъди пухтан камтар истод, хунукиш рафт. баъд ма буридам. вақте хунуктар шава, хушрӯ мешава буриданда. буридимаш инами бо шакле ки пай монда будам. ба ҳами пай мондагим ба як корчаи тез бубурен ки писочнигиш нашкана. хушрӯ рости ами ай болои пай мебурен. ина дӯстони азиз баҳри шумо омода кардам. шуморам рецептҳои беҳтарин қатӣ пухтупаз кунен. дастгириҳоро фаромӯш накунен. агар навор маъқул шуда боша, лайк бимонен, комментария нависен. бо дастгирии шумо мо пеш меравем. ҳазор раҳмат барои пурсиданотон, барои дуоҳои неки ки ма камтар мазам набуд дуо доден. ҳазор раҳмат. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. дар куҷои набошен. ма беҳтар шудистам. бо ҳамихел наворо барои шумо мепартом. дӯстони азиз, иҷа як рӯзи дигара пахлавара пухтам. омадем хонаи хуштоманам. иҷада як маъракача кардем. худи ба худи будем. ина дӯстони азиз, пухтупазо инамҷа чизи пухтупаз дидесен, ҳамаш канали мада ҳаста. иш торти сказка ба наздикӣ кадам. қайсингилим пухта, ина пирожниё ки ман мепазам, ирам қайсингилим пухта, ина сафед сиёҳаш. ёда канал ҳастай духтаро, дар омада тамошо кунем подписчикои нав. ҳама ами пухтупазо ҳастай, корзинкашам ҳастай. чизе ки шумо мехоҳед дар ҳами ҷа дидестем пухтупазо
ҳастай. Ма барои шумо ҳамаша омода кардагим, фақат дар омада тамошо кунен, поён равен, ҳама рецептҳо қатъи суратҳош мондаги чизе дар кор бошад, аз канали ман меёвед. дӯстони азиз, анами салати гулкарам, ҳар кас тарзи кардани худша дора. Канали мадам ҳастай, бо иё чӣ хеле кардагиам ки ба дараҷаш ба маззаҳай май ҳамиё вай кадам заказ кадам як шиносай барои туи маъракаҳо ҳарчем хали хайчхела ҳама чиза успед намекунӣ, я туй дошта бошӣ, маърака дошта бошӣ, баъд повариам мекунада, ёдам ҳам хе чизи ба мазза мепаза, дасташ ба маззаҳай. ма барои ями вай заказ кардам, беҳад ба мазза кардак. Ями ҳама чи успед намекунем, охи салатош да гап нестай. На кадомида ки дар кор бошад номерша мемонам, и реклама нестай, и нами хел а душия барои подписчиком ки шуморам бутунен заказ кунед. Иҷада оши бо лаззат. На ош гап нест, ош да. Ош ями сер, сабзи, оши алоби чихи ба маззаҳай. امجا ما خودی با خودی شتگیم دوستانی عزیز، خیلی معرکه نبود، معرکه کلام فچست یگون چینی همی خودی با خودی شته بودیم. یک دهان نان کرده به حد آشی زور آمدگی بود. نه آشه حالی میگن که پاور کی بود؟ پاور هیوارم بود، هیوارم پختگی آشه. رحمتی کلان دوستانی عزیز که با ما بدین. خداوند نگهبانی هر یک شما باشه، در کجای نباشین، تا نوارهای آینده در پناه الله باشین. انمی با راه در رفتن مونم نوار کردم برای شما تماشا کنین، تماشای با فراغت از وطن مون. به حد هم جا سبزی خوشرو شده، هم درخت گل کده، هم خبود هوای بهاری. هستی به من در کجا باشم گردم و نزدی تو دوشنبه امروز و فردایم در کجا باشم گردم